алоқаи ҷинсӣ ва дигар ҳаракатҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ. ҷиноятест ки мақомоти милитсия ва шӯъбаи минтақавии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар шаҳри Исфара дар оғози моҳи феврал дар кирдори яке аз шахсони мӯътабари маҳаллаи Маҷнунбеди ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри Исфара, собиқ имомхатиби масҷид ва амини ҳамин маҳалла Шаҳрванд Саидаҳмадов Исмоилҷон соли таваллудаш 1953 ошкор намуданд. Дар ҷараёни чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ муайян гардид, ки гумонбаршуда Саидаҳмадов ба хизматрасониҳои дуохонӣ машғул шуда, бо баҳонаи табобату мушкилкушоӣ ба амалҳои фосиқонаю зинокорӣ, ки меъёрҳои ахлоқӣ ва одоби инсониро мешиканад, машғул шудааст. ин танҳо як саҳнаи бадахлоқии марди бадрафтор аст, ки дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ дастрас шуд. ба фарзияи оперативӣ Исмоилҷон Саидаҳмадов, ки солҳои тӯлонӣ ба дуохонӣ ва хизматрасониҳои динӣ сару кор мегирифт, эҳтимол боз ҳамин гуна ҳаракатҳои бадахлоқонаро қаблан низ содир намуда бошаду бо унвони ба бадрафторӣ рӯбарӯ шуда бо мақсади ҳифзи обрӯ ба мақомот муроҷиат накарданд. санҷиши овозаи дастрас шуда ба ҳаракатҳои бадахлоқона майл доштани Исмоилҷон Саидаҳмадовро тасдиқ намуд. барои чӣ мардум ба шумо муроҷиат мекунад? мардо ку барои ҳамун вай ба хонанда мебиёд як вайкара маку вай надораму ҳамун учуқ пучуқо ҳамин хел вай мекунам де. ҳамин шариати исломӣ ҳамин зинора чӣ гуфта баҳо медиҳад? Зино чӣ аст дар ислом? шаид ҳаром гуфтагӣ. шумо медонистед ки ҳамин кори шумо зино асту зино? кори ман зино асту васвасаи шайтонӣ як бора ҳамин хел вай шуд дигар. ҳудуди маъмурии собиқ масҷиди Маҷнунбед, ки феълан ҳамчун бунгоҳи тиббӣ, чойхона ва маъмурияти маҳалла фаъолият дорад, макони содир шудани ҷиноят мебошад. замоне аз минбари ҳамин масҷид Исмоилҷон Саидаҳмадов ваъз гуфта имоматӣ мекард ва мардумро аз гуноҳу савоб огоҳ месохт. мутаассифона амали нолоиқро худ дар ҳамин макон содир намудааст. пинҳон мондани чунин бадрафторӣ метавонист ба идомаёбии бадахлоқӣ мусоидат намояд. айни ҳол мақомоти прокуратураи шаҳри Исфара аз рӯи ҳодиса бо моддаи 142 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва гумонбаршуда барои алоқаи ҷинсӣ, дигар ҳаракатҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта ё ҳаракатҳои бадахлоқона бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб шудааст.